забони англиси осон ва ройгон. Навор аз дарси 8 мебошад. Калимаҳои макон the cat and the box, гурба ва қуттӣ. Дар ин навори кӯтоҳ бо истифода аз гурба ва қуттӣ калимаҳои маконро ба шумо меомӯзонем. The cat and the box, гурба ва қуттӣ. ин расме мебошад ки мо ин расмро дар дарси қаблӣ, яъне дар дарси 7 ба шумо дода будем ва ин дарс ки дарси такрор аст, бо ҳар кадоми онҳо ҷумла месозем. ҷумлаи якум The cat is in the box. Гурба дар дохили қуттӣ аст. ҷумлаи дуюм The cat is on the box. Гурба дар болои қуттӣ аст. ҷумлаи сеюм The cat is under the box. Гурба дар зери қуттӣ аст. ҷумлаи чорум The cat is in front of the box. Гурба дар пеши қуттӣ аст. ҷумлаи панҷум The cat is behind the box. Гурба дар пушти қуттӣ аст. ҷумлаи шашум The cat is next to the box. Гурба дар бари қуттӣ аст. ҷумлаи ҳафтум The cat is above the box. Гурба дар болои қуттӣ аст. калимаи on ва above-ро бовар дорам фарқияташонро фаҳмидед. ҷумлаи ҳаштум The cat is below the box. Гурба дар зери қуттӣ аст. калимаи under ва above-ро низ фарқияташон масофа мебошад. ҷумлаи нуҳум The cat is between the boxes. аз сабабе ки ду қуттӣ шуд, калимаи boxes дар шакли ҷамъ навишта мешавад. ҷумлаи даҳум The cat is on the left of the box. Гурба дар тарафи чапи қуттӣ аст. ҷумлаи ёздаҳум The cat is on the right of the box. Гурба дар тарафи рости қуттӣ аст. хеле ки гуфтем навор аз дарси 8 буд ва дарси 8-ро шумо пурра 8 метавонед аз канал тамошо намоед. агар забони англисиро аз сифр ройгон омӯхтан мехоҳед, пас ба канал обуна шавед ва дарсҳоро бо тартиб тамошо намоед.